1,5 миллион ҷамъ кардам, 1,5 миллион ҷамъ кардам. Гуфтум, Душанбе мерам, хона мехарам сағиромда. Ассалому алайкум, бародари азиз, апа, хоҳару. Умедворум, ки ҳама каса нағзен, Худованд нигаҳбонтон бошад. Бародари азиз, чӣ хеле ки як навори мақсад пешинара дидем, я пашка бисёр гиря карда, нола карда, илтимос кард, ки мақсад ки як одам, мақсад як бачаи тоҷики хидмон, мақсад фану фребиш карда, 1,5 миллион рублшо ба манфиати шахсиш истифода бурда, пиши зиндагӣ шидай. Бародари азиз, мо видеоро мондем, бародар дар связь биромад, Абубакр омад, файрош кардем, сари як пиёла чой, алҳамдулилло, шиштем, суҳбат кардем. Ин бародар мақсад, яъне ба уҳда гирифт, ба гарда гирифт, ки 1,5 миллион рубла дар муддати мақсад 5 моҳ, имрӯз 6 декабрай, дар муддати 5 моҳ, 4-5 моҳда бармегардона мета ва то 10-ма 200 ҳазорша мета, мақсад ҳар 20-ум бо 50 ҳазорӣ мета, минимум 50 ҳазор мета шавад. Куҷода кор мекарда, 120 ҳазор рубл ойлик мегирифта. Хулас, як коре мекарда, ки дар муддати 4-5 моҳ 1,5 миллион рубли апара барбигардона. Ин видеора ба чӣ хотир кардем, ки Абубакр гапҳои бемаъне гап зад, ба гапҳои безеб гап зад. Бисёр бародарое ки биромаданд дар связь, мақсад и хел, у хел. Абубакр мақсад худаш худ гап зад, Абубакр. Салому алайкум, бародаро. Ба хотири ҳақоратҳои дар шумо бахшиш, яки оилаам буд, аввал ирам бахшиш мепурса. Аму пуле ки дар манфиат мо барои маслиҳат, дига чӣ бидам, коро нашид, расход кардем, ҳаминро бармегардам. Чанд сом бармегардонӣ? 1,5 миллиона ҳамаша. Дар муддати чанд қабл? Панҷ, 4-5 ҳамаша бармегардам. Значит, то моҳи марта, апрела? Май ҳисоб. Майда, то мая, то моҳи мая 1,5 миллион рубли апара бармегардонам. Хей, апа, чӣ гуфтан ин апа? Ман дар ҳамин зиндагӣ хато Баландтар кардам. бизан. Модари ҳамин каса ман душном кардам, заншуно душном кардам. Ман ай ҳарди ҳамон одамо узр мепӯшам, барое ки ман ду сағира дорам. Ман намехоҳам оҳи дили ва ё сағираи мана бигирад. Ман просто мехостам, ки мирно зиндагӣ кунем, дигар нашид. Ҳазор марта шукр, бародаро ёрдам доданд. Қарз ман мегардонам. Ман дигар намехоҳам қатъи ҳамин хеле одамо отношение кунам, зиндагӣ кунам. Ман айму ду одам узр мепурсам: ай оилаи ҳамин кас, ай модараш. Дигар ягон гап надорам. Ҳазор раҳмат, ки ба дастгирии шумо ман бармегардонам, зиндагима барпо мекунам, сағирома ай хонаи очам мегирам, як хона, як чӣ мегирам. Худованд баракат бута, бародарои аҳли исломи бананг ба номус. Худованд нигаҳбонат боша, акаҷон. Ҳама вақт сарбаланд бошӣ дар пеши любой душманат. Худованд парвар. Зинда бош, зинда бошед, бародари азиз, апа, хоҳару. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Дуо кунем, Абубакр ранги мардбачаро ба гарда гирифт, ки ҳамин корра буд мекунем. Худованд нигаҳбон. Салому алайкум, бародарои аҳли исломи мусулмон да Ютуб да ҷи. Ман мехоҳам, ки ягон занак азоб накашад, мисле ки ман азоб кашидам. Дар иҷа 5 сол истодам, кор кардам, фақат ҷамъ кардам, расходи бефоида кардам. Иҷа ҷои шукрӣ нестай. Ҳазор раҳмат бародарое, ки дастгирӣ карданд. Акаи Дибед, ҳазор раҳмат, Худованд нигаҳбонат бошад, Парвардигор, ки дастгирӣ кардӣ. Дар муддати 5 моҳ ман пулма восстановить мекунам, иншоаллоҳ, мегирам. Ваъда кард, ки мегирем. Ҳазорон бор раҳмат, Худованд нигаҳбонатон бошад, Парвардигор.